салом алейкум дӯстони азиз. Созен навзен саломатиятон хубе? Фарзанду ҳама соз навз. рӯзи ҳаматон бо барору хушӣ бигзара. Худованд ҳаматона нигаҳбон боша. дӯстони азизи ман, мо низ алҳамдулилло соз навз худоро шукр гаштем. дӯстони азиз, имрӯз як самбусае ки урӯз да як видео карда будем, имрӯз бо ҳамун самбусаро хостам бикунам, барое ки имрӯз духтарчам чӣ дора? Дар мактабшон праздник дора. Бояд ки ҳар кас мо шаҳри худаш ягон чӣ пухта биёра. ҳар кас мамлакати худаш ягон авқот куна биёра. авқото ягон ами печёне, ягон чизе ки мамлакати худаш боша. Ба ман хостум ош кунам. духтарчам гуфт Сабинаҷон ки не ош накунам, самбусае ки урӯз карда будӣ, ҳамун самбуса бикун. ҳамун самбуса маъқулшон шуда буд. барои ҳамун спецзаказ гуфт ҳамун самбуса агане ман ош кардани будам. оши миллӣ гуфтам ки авқоти тоҷикӣ худо накунам. хай ҳамин самбуса ҳам авқоти тоҷикӣ не ки бо ош нақстар буд. гуфт ки не ош накун. барои ҳамин дӯстони азиз, ман хостам имрӯз бо ҳамун самбусаи такрорӣ спецзаказ якта тайёр кунам ва шуморо ҳамроҳ мегирам. ва фикрам ки кадомед агар дида боше, мумкин ки када бошинам, не ки ба худо хеле ба маза омадагия, ба маза меояд бо гуфтанем ки тайёр кунен, ҳатман пушаймон намешин. ва давоми и ба насиб боша нон мепазам, чӣ мепазам, хай амо чизои тайёр кардагим камакиам навор мекунам. барои вақти ман имрӯз камтаракай. барои ҳамаи чизи кардагим, тайёр кардагим камакӣ навор мекунам. бисмиллаҳи раҳмони раҳим. имрӯз пухтупази мо дар авҷе. рӯзе ки агар корум камтарак бошад, дар хона бошам, ростига ман фақат мефурам пухтупаз кунам. духтаракон биён бихӯранд. ҳозир ира хамирша тайёр мекунам. баъд аз пайи чӣ имрӯз бо хамир дорум насиб боша. хамир ма кардам, моли нарасида. авқот мекунам. то омадани духтаракоро бояд ҳама чизи ман тайёр боша ки бихӯранд. баъд самбусаи тайёр шуда гира мактабу бара. барои ҳамин то охири видеоро қатимо бошен, набурӯен, тамошо кунем. ягон чи мисол мебинем, кадагӣ набошен, тайёр мекунен, ёд мегирен, бо беҳтарина. дӯстони азиз, бигумтон ки дар иҷа чия бо нагин дар як комментария чира печенира чишамонда будам дар як видеом. дар описания хоҳаракмон чанд бор нависем ки вайед нестай, набрумадай чи печенира. у печенирам бо спецзаказ духтаро чиқа маъқулиши духтараконда гуфтан оча бикун, насиб боша ура мекунам. бо чӣ мекунам, дар описание бо насиб боша иншоалло ки баша рецептча мемонам. ида ҳозир 200 миллиграмм шир, 100 грамм растительное масло, сливочное масло 100 грамм, шир 230 миллиграмм. наки ҳозир ира қити орд мо якҷоя мекунем. ина орди мо 500-600 грамм миқдор орда мегирем. ҳозир ҳамаша якҷоя мекунем. қариб буд ки дӯстони азиз фуромӯш кунам, иҷа рӯғани чиам ҳастай, растительное масло, рӯғани чиам ҳастай, рӯғани авқот. ина иҷа ман барои чи дар стакан гирифтам ки граммакӣ дора. ина иҷа мисол ина иҷа 20 и 50, иҷа 75 ма 75 ини қа поёнтара кардам. 70 миллиграмм равғани чи авқотай растительный. қариб буд ки фаромӯш кунам. аирам бояд мо бидозем якҷоя кунем. мана мехел мекунем, ҳамаша якҷоя мекунем. мерезем, хамир тайёр мекунем. хай хамир тайёр кунира шумо ҳаматон медонем иншоалло.
چخیلی گفتم دوستان عزیز اینجا ما обед ما تیار کردم. سبوله سامبوسا ما گرفتم. گفتم که 20 دقیقه یا که نیم ساعت بیست دم گرفتم. ما تا اون دم گرفتن خمیر سامبوسا ما اوقات обед ما کنم تیار کنم. خمیر ما تیار کنم. اخی پزم بگیرم. برای که کودک اومدن باید دخترها که اومدن باید که تیار باشن بخورن با سامبوسا را بگیرم با مکتب روم. نخیر در اینجا دوستان عزیز ما چی تیار کردم؟ باقلاجان، کارتوشکا و پیاز بلغاری میره چسنوکا زیر بندستم رنگ ایکرا بگیم میشوه. ایرا بعد میتونین که دبالوی خلیب یا که نخیر چی کده بخورین. اینجا باشه پامیدورا ما با بلندر قطی مایده کردم. سوکشای نمخیل میدوزم دادرمش. باور کنیم همین قناغز میبینیم همین باقلاجان چرا ایکرا را که با خودش میره. چی به قناغز میبینم نمیدونم. خیلی قیحت خوراکی با مزه های. اینجا باشه سالاد تیار کردم. چخیلی گفتم ما باید همه چی را آماده کنم که تا که بایا بیاین همه چی تیار باشه. دوستان عزیز ما یه چی پرسمتون. همیش فرزندای شما ممکن رنگ فرزندای من وقتی که مکتب باشن یا که یگونجا بروند میان روز کخنی میدارند برای همون. من فقط میفورم که اگر خونه دا باشم میفورم همین کودکو وقتی که ایدر بدرویند همه چی ما تیار باشه خرسندی کننده ببینند که من چی تیار کردیستم. یا که در خونه باشم میدارن میگه چی کردی یا چی به مزه پختی. هم خیلی سوال میتن ای شما من خالده هستید فرزنداتون فقط ای در بدروین نه دخترها خمیر ما رسیده. اوقات من باشه در اینجا دمش موندیم دمش نختیم ایستادیم دم خورده. جنون بازید ما دخوفکه را گریان میکنیم. لیست در درون دخوفکه میمونیم. دخوفکه نمیگیریم. لیست گرم شود که ما نانبایمونه در لیست تیز پخته بگیریم. نانمونه میبندیم انشالله. دستان در آب تر میکنیم برای که خمیر ما چی میگن شتله برای همین ما خیلی دستان تر کردیم. چخیلی گفتم دخترو در اینجا من نانبای تیار کردم. خیلی خمیرش سست میگیری ملایم میگیری. بعد انم خیلی در پشتی و لیستی دخوفکه را اول میمونی لیستا میمونی در درونش نمیگیری گرم شود تا که چخیلی که دیدون در میبندی همه خیلی گویا که نانی دیدونی کردم. نانبایای دیدونی در اینجا باشه. تخمه قطعی کم ککشیر یا جویا کردم زردی تخمه در بالاشون شکیدم. اینجا باشه در دخوفکه ماندمش کمکه که روش که سرخ شید با اسی باشه رزولتات چه میبینیم.
озиҷа бошад рӯгардониш мекунем, мегардонем чиҷа ранги ҳамин нони дедонӣ меояд. Бовар кунед ай нони дедонӣ ягон чӣ камӣ надорад. Мегӯ ки нонои ҳамо дар танӯрҳои Тоҷикистон мебанданд нонбоё. Ям хеле ранги ҳавай омад. Шуморо метавонед тайёр кунед. Ина дӯстони азиз, нонои пухтагии мо, нонбоӣ. Бинед чӣ хушро будад. Хрустящий. Гармай. Ина хӯроки морам омода шудааст. Бинед дӯстони азиз, чӣ қадар хӯроки бомазза. мо обеда қадди фарзанду кардем, хӯрдем. Ба мазза нони нонбоӣ, икра ба мазза. Духтаро ҳам дар болои хлеб шакиданд, ҳам дар нони нонбоӣ, ҳам ҳама хел хидмат ба нон хӯрдем. Хеле ба мазза омада буд. Рости гап ман нағз мебинам ҳамин икрара. Бо вақте ки чеснокаш бисёр биёяд, чӣ қадр ба мазза меояд. Икра ҳамин қадр ба мазза омада буд. Чеснокаша бисёр карда будам. Мошалло ба мазза омада буд. Хӯрдем хай кӯтоҳи гап ки хӯрдем. Баъдан ана хестем ай ақиби хамири самбусамон. Хамири самбусамонам ай ним соат рости гап зиёд истод, барои ки то ман нонома пухтам, то авқота тайёр кардам. Хай ҳама чизам тайёр буд. Хамирам расидагӣ буд. Ваёи авқот ҳамаш майда кардагӣ буд. Картошкаву боқилаҷон ҳамаро тайёр карда будам. Фақат ки ҳамин пухтанаш монда буд. То хай пухтам гирифтам. Як ним соат зиёд рафт. Баъд обеда кардем. Ина як самбусаро аз булоша мегирам. Насиб боша тайёр мекунам. Баъд духтарако мегиранд, мераванд мактаб. Барои праздникшон. Праздники чӣ доранд? Праздник барои чӣ хеле гуфтам дар саршавии видео, барои ҳар кас ай ватани худаш, ай мамлакати худаш ҳар чӣ ки мехоҳ ҳаморо пухта меёра. Ош карданӣ будам. Бо гуфтам ош карданӣ будам. Гуфт ки не оча ош накун, самбуса кун. Агани ман ош карданӣ бурданӣ будам. Гуфт ки очаҷон бутони самбуса кун. Ҳамун самбусае ки урус карда будӣ ба мазза, ҳамун самбуса кун. Ба худо самбуса ҳамин қадр ба мазза омада буд ки самбусаи ба мазза омада буд ки ба гуфташ то тайёр накунӣ, ки ба гуфтани чӣ намешавад, одама бовараш намеояд ки ба мазза омада буд самбусо. Мошалло ҳамин қадр ба мазза омада буд. Барои ҳамо бо заказ карданд ки бо оча бо айсарам хеле самбуса барои мактаб ки бигирем бибарам. Хай намехел иҷа зуволора тина кардестам. Чтоб успед кунам, бояд ки соати 3 ай хона бубурояд. Барои ҳамин ман тез кардестам ки успед кунам бигира бубарам. ҳардушон мераванд пав хоҳаро. Бояд ки хидмат мерафтам, не ки корам бисёр таркиб будад. Ман нарафтам. Вақташа гуфтам хай диққатиш бира. ҳардушон самбусара мегирану мераванд. ҳозир тарзи самбуса тайёра ка ёфтам, дига нами самбусаи осона ка дига хата азобам наметӣ. Мегирӣ тез тунук мекунӣ, намехел самбусаи гарошка гуфта тайёр мекунӣ, мегирӣ мебарӣ ки ҷое ки меҳмонит форид,
барои хӯрдан, барои ҳама чӣ. чӣ гуфтанӣ будам дӯстони азиз, хостам ҳамаҷа як ба ҳаматон раҳматбо бугум, ҳаматон дар раҳмат барои дастгиритон. Мошалло, мошалло. Ма фахр мекунам ки чунин дӯстон дорам. Ма фахр мекунам ки хеле хоҳараку дӯстои азизу меҳрубон дорам ки и вақт мара дастгирӣ мекунанд, комментарҳои хубу беҳтарина менависанд. раҳмат барои ҳаматон. худованд ҳаматон розӣ боша ва ҳар муроду мақсаде ки дорем ба муроду мақсадотон бирасонад. дӯстони азиз, дар бораи реклама чанд нафар нависонданд барои ном рақамҳои телефон. Ростига ман рақами телефон намемонам дар ютуб, барое ки хайки чиам гуфтанам намехоҳам. Агар ки кадоме ки реклама дар кор боша, марҳамат реклама мекунам. Чӣ ба намекунам? Реклама мекунам, не ки фақат дар инстаграм. Чанд кас гума дар инстаграм будурем чӣ мемонам дар поёни ямо видео вақте ки пурсидем мемонам, амо вайма силкаи инстаграма мемонам. Бидуруен дар ҳамуҷа чӣ саволе дорен, марҳамат дар ҳамуҷа савола бутен. хоҳаракҳои азиз, интизори ҳаматонам. кадоме ки мехоҳам реклама, марҳамат нависен, иншалло ки реклама мекунам, худо хоҳад. анамихел дӯстони азизи ман, ҳозир дамо ҳаво хунук шидай, тирамоҳ шидай, дигар тай як киртаб омадан намешавад. хунук шидай, ягон костюма ё ки ягон плашакҳои тунукай мепӯшем, мебурӯем. хеле ҳаво хунук шидай. шумо дар чӣ хелай ҳаво, духтаракҳои азиз? рости гап бисёр тамошобинои ман ай чиян, Москван, ай Россиян тамошо мекунанд видеои мара. раҳмат барои ҳаматон, хоҳаракҳои азиз. раҳмати Аллоҳ дастгирӣ мекунем. худованд ай ҳаматон розӣ боша. анамихел дӯстони азиз, ина самбусаи мо дар иҷа тайёр шид. ҳозир дар ягон тарелка мегирам, духтаро дар мета мегиранд, мераванд. хай дӯстони азиз, подписат лайка фаромӯш накунед.